тамошобино суб ба хайр, хунукиям омад. ҳозир акция рафтеста я магазин, бия якҷоя мерем нишонтон метим. Чорум дарвозаи Тилобозор, марамад нами дохили дарвоза медроем. Иҷа лестница мешавад тарафи подвал рафтан. Подвал мефроем. ҳозир ма шумода нишон метам кадом магазинда чи акция рафтестай. Нигоҳ кунед. Инами лестница кати мефроем, рӯ барои анами лестница, нигоҳ кунед подвали чорум дарвозаи Тилобозорда. Инами магазина дестен ҳамаш куртка. ҳами магазинда акция шуда курткаҳои фасони қиматира арзон кардиянд. бовар кунед як баробар ду баробар баъзе курткаҳошон арзонай. ҳам барои духтаракотон ҳастай, ҳам барои худтон. бисёриҳо курткаҳои классика меган. инамҷада курткаҳои мисол то 900 000 сумоям ҳамаш арзон шудагиай. ана акция у мана акция духтарако. ин шанс аз даст натиен, ҳатман биёен, нигоҳ кунед. Лекин ай бисёрш яктаи дутаи мондагиай. Инамино бовар кунед 500-600 ам мефурӯхтанд. курткаҳо 450-500 буданд. ҳамаш 220 сомон шудагиай. ин моделш ҳам ҳаста, ҳам ин моделш ҳаст, ҳам ин моделш ҳаст. Лекин аз чотутона бигирен духтаро, яктаи дутаи мондагиай. Ана баъд нигоҳ кунед. Инаиш ҳам бинен чӣ хушрӯчай. ҳамаш 220 сомонӣ шид. марамад инаиам бинен чӣ палто ва ёи хушрӯай, курткаҳои хушрӯай. ё ҳам сабукакан, ҳам хушрӯ местатанада. Дига цветошам нишончен. ҳамаи ҳамин 450-500 кам набуд. бовар кунед духтаро. ҳозир бошад 220 сомон. нархош гуфти гапо. бозори Корвон тарафи Тилобозор, чорум дарвоза. ин магазина нав шудагиан духтаро. чорум дарвоза подвал. ин подвал мефроен якм қатор рӯ барои лестница мешава мағозаи Садам. ина диден духтаро чихе сабукакай, чихе хушрӯкай. ҳамаги 220 сомоне. сиёҳ чомнай сини тамоми намудуш ҳастай. анами курткачои фасоне ки 300-280 кам намефурӯхтанд. акция шудагиай ҳозир дар мағозаи Садам. нархаш 180 сомон шид. марамад дига цветошам аст. машмо доз нишон метим. ира бинен моделакош ҳар хелаяй сабукакан. ҳам гарм мегиранд, ҳам сабукай, материал шадиёи хушрӯай. марамад ҳамаги бори гуанҷо, ҳамаги 180 сомон. ана қисми болора бинанда инами рият ҳамаш ҳамин нарх шидагай. 180 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор, чорум дарвозара подвалш духтаро, якм қатор. инами рӯ барои лестница ами биёян якм қатор, якм магазин мешена баъд ё буфурӯш. духтарако бехабар намонен. бовар кунен ку инам хеле палтоора бовар кунен 600 мефурӯхтен, 600 сомон мефурӯхтан. дига моделошам ҳастай. беҳад хушрӯчан. ҳозир чанд сум карден? 370 сомон. ина бо биёен аз наздик як буракак борошона бинен. ира бинен чихе моделакои фасон бисёр доранд. тамоми намуди ҳами 370 сомон шудагиай. бозори Корвон аиҷа марамад ё дига ҷуда магазин доштан. ҳозир инам чорум дарвозада ки шудагиан подвалашда. инам чорум дарвоза подвал ки фуромаден ку духтарако. якм қатор рӯ барои ҳами лестница даян. марамад ира бинен охи. подвал ба дарвоза буфроен духтарако. мана ба дохили дарвоза биёен. мана диден чихе хушрӯчан. тамоми намудуш 370 сомон. барои доставка боша ма рақамашонам мемонам. качонам суҳбат шавен. инами куртка духтарако 800-900 сомон кам неста. инами куртка бовар кунед духтарако. ҳозир дутаи сетаи мондагиай модел бисёрай. нархошона 350 сомон кардагиан. шок нарх дига намеёвен духтаро. ин нарх ягон ҷода намеёвен. ина биёен агар размеротон туғри гира бурд мекунен, харидорӣ мекунен. ина фирмашам бинен, хичам бинен. ино куртка пальтоя на комбинированиян. беҳадам фасонакай. классика бисёри классика меписанд. марамад ина духтаро. иҷана биненда хеле моделако бисёрай. бо ягон хел дига нишонтенай ҳами моделотон. нархошон диденай чанд сомонай духтарако. ва диден ина медонед хайхтон чанд сума курткаяй. ина бисёриё гирифтагиан ами куртка 350 сомон. марамад ина биёен бинен размеротон туғри бигира бурд мекунен. биёен харидорӣ кунен. иҷа бозори Корвонай чорум дарвозара подвалш. бадруи дарвозаи ами чорум дарвоза подвал фроен. ина рӯ барои лестница даяна. рӯ барои лестница да якм магазин мешава. биёен ина бинен харидорӣ кунен духтаро. мағозаи Садам ген нишонтон метиҳан. охи духтаро бовар кунен. ҳозир шанс дорен. як бор дига такрор мекунам. биёен бинен харидорӣ кунен. сезони ҳамина омадастай.
ай пеш хныки ай гуфти гапо ина биёен бинен харидорӣ кунен. Ҳамагӣ 380 сомон. Боре ки 600 сомон буд 380 сомон шуд. И мех дора? Тугмашай. Я мех дора ранги ҳавая мехош. Мех дора духтаро нигоҳ кунен. Лекин ду таи, се таи, як таи ҳам хеле мондагай модело. Инами қисма бинен да ҳамаи ҳамино 380 сомони ай курткои мехе воимаи фасони хушрӯ. Ина диден сиёшам ҳастай. Мана ин цветошам ҳаст ва мехша бинен чихе хушрӯ ай духтаро. Мана цветоша бинен бовар кунен духтаракои азиз. Ина инош бо остинош ҷудо мешава. Безрукавка бар ина мепӯшен ҳамеша ба нархая 380 сомон. Суроғара пура мефаҳмонам. Бо диққат гӯш кунен биёен духтаро. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза. Ҳам 4 дарвоза ку бидроен дохил кати подвал фроен. Ина марама дохили дарвоза кати подвал фромаде. Ина рӯ парои лестница якам қаторда мағозаи садамай. Ҳамиҷа чӣ намуд курткае мебинен ку арзон 2 баробар 3 баробар арзон кардагиян. Пеш ҳами куртка чанд сум буд? 700 сомон буд. Ин ҳами куртко 700 сомон буд. Нигоҳ кунен чихе хушрӯи духтаро. Ина хеле балонкошам ҳастай. Интихоб зиёда ёзимаш мода нишон метим. Ин ҳами модело ҳамаш ҳамин нарх будан. Бовар кунен духтарако. Ҳозир аксияи грандиозни сар додагиян. Ина нигоҳ кунен да ина мино ҳамаш 350 сомон шудагиян. Духтарако бурд мекунен. Ина касе ҳами куртка дошт худаш медона ки ҳами куртка чӣ хеле нарх дора. Ина марамад ина ми нуқтаи савдода биёен бо нархи дастрас ҳама намуди курткаҳо пешниҳод шудагай. Нарх ҳамагӣ ина бинен охӯи 350 сомон 700 сима куртка. Ина болобудагиошам ҳамин нархая. Ина хеле болобудагиошам беҳад фасонакай ва ира бинен охӯ духтаро. Бозори Корвон айҷа. Ишанса аз даст наитен тамошо бино. И чизе ки ҳаст ҳамаша гуфти гапо ки распродажа карда ин нарх додестиян. Ин ози бори нав ки бидроя шумо ҳеҷ вақт ин нарх намеёбен ягон намуча. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза. 4 дарвоза подвалаш якам қатор рӯ ба рӯи лестница даян. Ина биёен аз наздик бинен мағозаи садам биге нишонтон метиҳанд. Ира бинен охӯ чихе хушрӯчанд 350 сомон. Ана духтаро нигоҳ кунен чӣ хеле курткатон ёфтам беҳад зурай. Иёра подросткови бисёр мегиранд спорт стил. Ина марамад каседа дар корай аҷоиб расветкаву фасонои хушрӯш ҳаст. Аёзи мана архоша шумо да гап мезанам гӯш кунен. Пеш чанд сум мефрӯхтен? 400 380 сомон мефрӯхтан. Ҳозир бошад нарх 220 сомон шудагай. Марҳамат бурди бурд мекунен. Ина ҳамаш бори гуанҷо оригиналоя якта мегирен чанқа мепӯшак. Ира нигоҳ кунен охӯ. Ина мино ҳамаш ина қисма нигоҳ кунен ҳамаи ҳамаш фасонакои хушрӯ 220 сомон шудагай. Марама духтарако биёен барои фарзандотон бихарен. Боварӣ дорум маҳқултон меша. Ин сафедам я бурак нишон кунен. Ина духтаро ин моделакшам бинен чихе хушрӯчае. Ҳамишам ҳамин нарх 220 сомон. Ана баъд қисми болора бинен ку ина брендо ай ҳамун сар карда то охира ҳамаи ҳамино 220 сомон шудагай. Духтарако марамад ина биёен аз наздик бинен да духтаро моделошта гап нест. ҳами қисм ҳамаш ҳамагӣ 220 сомон шудагай. чӣ хеле фаҳмиден 380 400 сомон кам намефрӯхтанд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза. ҳамин 10 дарвоза ки диромаден духтаракои азиз. Эй 10 гуфтестам бахшиш 4 дарвоза духтаро. 4 дарвозаи Тило бозор ки диромаден. Ними ростаки подвал кати фроен диден лестница кати подвал мефроен рӯ ба рӯи лестница даян якам магазини садам. Биёен бинен харидорӣ кунен. Куртои база духтарако мепурсанд. Ина марҳама духтаро чанд модел куртои база омадагай. Нархошам пеш чанд сум буд? Ира бинен чихе хушрӯша. 280 300 сомон мефрӯхтанд. ҳозир 199 сомон шудагай. Марҳамат дига моделошам меган бисёри бадай. Ина биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен духтаро. ози ҳамаша бировардагӣ нестанд. 199 сомон ҳамагӣ. Ин магазин нав кушода шуд. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвозара подвалш духтаро. Ин подвал мефроен якам қатор рӯ ба рӯи лестница мешава. Якам магазинай хулас. Магазини садамгӯ нишонтон метиҳанд. Хайна бинен духтаро чихе курткои фасон ёфтамтона. Аксияи зури зур рафтестай. Куртко аз 180 сомон сар мешава. Ҳамаш борои бой сифати хушрӯ. Ягон таш бори гуфти капо простой нестай. Хулоса нигоҳ кунен да пиҷакам доранд. Инам хе курткои дарозам, калтаям, размерои калонам, майдаям, подростковиям.
хулас тамоми намуди курткачора аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. бори дигар такрор мекунам. бозори Корвон тарафи тиллобозор чорум дарвоза, ҳамин чорум дарвозаи тиллобозор дуроен дохили дарвоза, баъдан подвал фуроен духтарако. ина нигоҳ кунен, якм магазин якм қатор рӯ барои лесницаи подвал мешава. ина марҳамат касседа дар корай биёен бинен харидорӣ кунен. барои доставкаш боша рақамҳо ҳаст, муроҷиат кунен.